аввало ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ канали Фарсван. Ман бо шумо Толибшоҳ. дӯстони азиз, дар ин видео ман барои шумо дар бораи бизнеси хлеб яъне нони печкагин гап мезанам ки шояд барои шумо писанд ояд. шумо ки тайёр ҳастед, рафтем дӯстон. дар аввал барои шумо 20 метр квадрат як хонаи холӣ, рӯшан ва гардиши ҳаво бояд хуб гардад. баъди тайёр кардани ҷой бояд анакнон станокҳоро харидорӣ кунед. печи гармкунанда 108 қолаба $1500, станоки аралашкунандаи хамир $500, се комплект 108 қолаба ҷамъ 324 қолаб $270, деги обгармкунанда $100, барои тез ҷудо кардани хамир матоҳи дастӣ $70. ба ҳама ин станокҳо кор кардани шумо мумкин аст. ҷамъи сармоя $2500-ро ташкил медиҳад. анакнун барои пухтани хлеб маҳсулотҳои даркориро бояд харидорӣ кард. ба инҳо орд, хамиртуруш, хушккунандаҳои махсуси варамкунанда ва намак мебошад. хлебро чӣ гуна тайёр мекунанд? ба станоки аралашкунандаи хамир, орд, хамиртуруш, варамкунанда ва намакро хуб нағз аралаш кунед. баъд аз тайёр шудани хамир ба қолабҳои махсус ҷойгир кунед. барои бисёр шудан ба ҷои гарм нигоҳ кунед. инҷоро сохтан хеле осон аст. стильяжи бисёрқавата созиш диҳед. атрофи онро ба салафан маҳкам кунед. болои онро ба курпа пӯшед. аз ҳама поёнаш дар як плиткаи оддӣ обро ҷӯшонида монед ва қолабҳоро ба даруни он ҷойгир кунед. пари об ба боло хеста 30 градусро ҳосил мекунад. ин барои варам кардан ва босифат шудани хамир ёрӣ мерасонад. хамир дар 20 дақиқа тайёр мешавад. баъди тайёр шудани хамир ба печи гармкунанда онро ҷойгир мекунед. печи гармкунандаи секабата дар як ҷойгир кардан 108 қолабро ҷойгир мекунад. печ дар 180 градус гармӣ дар муддати 40 дақиқа хлебҳои шуморо тайёр мекунад. анакнун хлебҳои шумо тайёр шуданд, танҳо фурӯхтани онҳо монд. барои ин шумо онҳоро ба дӯконҳо, бозорҳо, чойхонаҳо ва қаҳвахонаҳо ва ҷойҳои даркорӣ расонида истодани шумо дар кор аст ва одамон худ дар ҷои пухти шумо харидорӣ мекунанд. боз агар шумо оиди документ каме хуб бошед, бо мактабҳо ва боғчаи кӯдакон шартнома бандед. ин боз барои савдои шумо хубтар аст. дар як сех дар як рӯз дар 10 қопчаи орд 1500 хлеб тайёр кардан мумкин аст. харҷи якрӯзаи шумо 10 қопчаи орд $175, 800 грамм хамиртуруш $3, 6 килограмм намак 71 сент, 1 килограмм варамкунанда $2 арзиш дорад. барои 1500 хлебро тайёр кардан 10 соат вақт дар кор мешавад. ҳамаи станокҳои шумо дар мобайни 10 соат 120 киловатт токро сарф мекунанд. ин ҳам барои шумо ба $3 меафтад. анакнун ба ду коргар $3.5 $7 бозмаош ҷудо мекунед. ҳамаи ин сарфҳо дар як рӯз ба $190 мерасанд. акнун дар фоидааш гап мезанем. хлеб дар дӯконҳо 19.5 сент арзиш дорад. шумо онро ба нархи миёна 16 сентӣ пешниҳод мекунед. 1500 нон 16 сентӣ $240 мешавад ва сарфи ҳаррӯзаро менузанем. барои шумо $49.29 мемонад. ҳисоби якмоҳа $1478.07 мешавад. $35-36 барои ҳармоҳаи налог месупоред ва дар ин ҷо фоидаи тоза дар як моҳ барои шумо $1442.07 мемонад. дар як сол бошад
17312 доллару 4 сент барои шумо мемонад. албатта дӯстони азиз, мо дар ин видео барои шумо намегӯем ки шумо айнан ҳамин корро кунед, вале мақсади асосии мо дар ин аст ки ҳамин тавр инсонҳое ки ба ин корҳо шуғл доранд дар як моҳ ё дар як сол чӣ қадар фоида ба даст меоранд. мо ҳадди имкон ҳаракати ин ва оддисоддатар карда барои шумо фаҳмонидан ҳаракат дорем. дӯстони азиз, ба норасидаҳои видео аз шумо узр мехоҳем. видео агар барои шумо писанд омада бошад, ҳатман лайкро пахш кунед. дар канали мо шумо меҳмон бошед, ҳатман обуна шавед. колоколчикро пахш кунед ки видеои навбати мо албатта барои шумо якум ояд. дар комментария фикру ақидаҳои худро нависед, ба ёру дӯстони худ инро равона кунед, падилитсияшон кунед. дӯстони азиз, боқӣ монда дар паноҳи Аллоҳ бошед. мо бо шумо ҳастем, шумо бо мо монед.